Ҳамасола санаи 1 сентябр дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи дониш таҷлил карда мешавад. Субҳи санаи 1 сентябри соли 2024 дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи дониш ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. Ректори донишкада профессор Муаззамхон Ансорӣ меҳмононро ба ин боргоҳи илму маърифат самимона хайрамақдам намуда, донишҷӯёну устодонро бо рӯзи дониш табрик намуд. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Мирзо Қосим Каримзода паёми табрикии муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба муносибати рӯзи дониш қироат намуд. Гуфта шуд ки таҷлили ҳамасолаи рӯзи дониш дар саросари кишвар далели эҳтироми баланди давлат ва мардуми Тоҷикистон ба илму маориф ва донишу маърифат мебошад ва ҳамчунин анъанаи некест ки омӯзгорону устодон ва шогирдони муассисаҳои ҳамаи зинаҳои таҳсилоти кишвари азизамонро ба сӯи дастоварду комёбиҳои нав роҳнамоиву дилгарм месозад. дар партави сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумат имрӯз дар қаламрави вилоят 952 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, 22 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ, 21 литсеи касбӣ техникӣ фаъолият бурда, дар таълиму тарбияи насли ояндасоз, тайёр намудани мутахассисони соҳибмалака ва рушди илм нақши муассир мегузоранд. мо аз таваҷҷӯҳи беандоза ва дастгириҳои рӯзафзуни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯҳу илҳоми тоза гирифта, ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхориҳо бояд боз ҳам зиёдтар заҳмат кашида ба масъалаҳои таълиму тарбия афзалияти бештар диҳем, сатҳу сифати таълимро дар ҳамаи зинаҳо беҳтар намоем ва дар соҳаи маориф ба натиҷаҳои боз ҳам бештар ноил гардем. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ устодону донишҷӯён ва ҳозиринро аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи дониш таҳният гуфта зикр намуд ки дар Тоҷикистони соҳибистиқлол имрӯз ҳамчун санаи гиромидошти илму дониш ва маърифату маънавиёт таҷлил мегардад ки пеш аз ҳама гувоҳи равшани ғамхориву таваҷҷӯҳи доимиву хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи илму маориф мебошад ки дар ин маврид қайд менамоянд. бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад ва ғамхорӣ нисбат ба маориф сармоягузорӣ барои рушди нерӯи инсонӣ ва ояндаи ободи давлат ва ватан мебошад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 3 майи соли 2024 дар мулоқот бо аҳли илм ва маориф ироа намуданд ки мо ба масъалаи маориф ва илм таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа дода дар давоми беш аз 30 соли соҳибистиқлолӣ зиёда аз 3900 муассисаи таҳсилоти умумӣ, аз ҷумла муассисаҳои типи нав, яъне гимназия, литсею коллеҷ, инчунин донишгоҳу донишкада бунёд кардем. то замони истиқлол дар кишвар ҳамагӣ 13 муассисаи таҳсилоти олӣ бо 65 000 донишҷӯ фаъолият дошт. ҳоло ин рақам ба 47 ва шумораи донишҷӯёни онҳо ба зиёда аз 220 000 нафар расидааст. яъне ҳам шумораи мактабҳои олӣ ва ҳам шумораи донишҷӯёни онҳо қариб 4 баробар афзудааст. лозим ба таъкид аст ки имрӯз Тоҷикистони соҳибистиқлол таҳти сиёсати хиратмандонаву маорифпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба шарофати меҳнати содиқонаи мардуми кишвар, аз ҷумла шумо устодони муҳтарами донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба давраи сифатан нави рушди иҷтимоию фарҳангии худ ворид гардида, дар таҳкими минбаъдаи рукунҳои давлатдорӣ, раванди созандагиву бунёдкорӣ ва тарбияи насли солиму ояндасоз қадамҳои устувор гузошта истодааст.
бо назардошти ин метавон гуфт ки дастоварди бузургтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли 33 соли соҳибистиқлолӣ пеш аз ҳама барқарор намудани сулҳу суботи комил, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии мамлакат, таҳкими худшиносиву худогоҳӣ, рушди бесобиқаи иҷтимоиву иқтисодӣ, болоравии ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ дар миёни тамоми табақаҳои ҷомеаи Тоҷикистон аст, ки маҳз ба шарофати хиради азалии мардуми соҳибмаърифату фарҳангдӯсти тоҷик таҳти сарварӣ ва ҳидоятҳои созандаи пешрӯи муаззами миллат муяссар гардидааст. омӯзгори асил меъмори ҷомеаи мо буда тафаккури насли ояндаро ташаккул медиҳад ва дар дили ӯ шарораи шавқу ҳавасро афрӯхта меҳру муҳаббати илму донишро ба вуҷуд меорад, камолоти зеҳнии ҷавонони моро тарбия мекунад. бояд гуфт ки таъсири омӯзгор аз доираи мактабу донишгоҳ фаротар аст. омӯзгор тарбиятгар, намунаи ибрат ва муҳаррики ҷомеа барои рушду инкишоф буда, тавассути роҳнамоии худ ба донишҷӯён имконият медиҳад, ки онҳо аз нуқтаи назари илмӣ андешаронӣ намуда иштирокчони фаъоли рушди ҷомеаи имрӯзаи мо гарданд. бо эътирофи саҳми бебаҳои омӯзгорон, ҳукумати мамлакат барои дастгирӣ ва баландбардоштани ҷойгоҳи омӯзгор пайваста тадбирҳои судманд меандешад. аз он ҷумла ба такмили барномаҳои таълимии омӯзгорон афзалият дода, онҳо ба усулҳои навтарин ва захираҳои таълим дастрасӣ доранд. имрӯз дар назди омӯзгорон дар самти таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавон вазифаҳои бисёр муҳим меистад, ки иҷрои он аз як ҷониб бисёр пурзаҳмат буда, аз тарафи дигар кори арзишманд ва пуршараф мебошад. ин рисолати бузург аз ҳар омӯзгор ҷонфидоиву садоқат, самимияту масъулиятшиносӣ ва кӯшишу ғайрати дучандро талаб менамояд. дар ин маврид пешрӯи муаззами миллат вобаста ба вазифа ва рисолати омӯзгорон ва аҳли илму адаб дар шароити муосир зикр менамоянд, ки ҳадафҳои неки созандагиву бунёдкорона дар даврони соҳибистиқлолии ватан аз устодону омӯзгорон, олимону донишмандон ва дар маҷмӯъ аз тамоми кормандони соҳаҳои илму маориф тақозо доранд, ки пеш аз ҳама бо донишҳои муосири илмиву техникӣ мусаллаҳ бошанд ва шогирдону таълимгирандагонро ба омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар сафарбар карда, ин қишри фаъоли ҷомеаро дар рӯҳияи баланди худшиносӣ ва худогоҳӣ тарбия намоянд. дар даврони истиқлоли давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақши маориф ва илму маърифатро дар пешбурди ҳамаи самтҳои иҷтимоию иқтисодӣ дар сатҳи баланд арзёбӣ карда, маорифро соҳаи афзалиятноки сиёсати худ эълон доштааст. маҳз ҳамин мақоми ҳалкунанда доштани маорифро дар пешрафти ҷомеа ба назар гирифта, бо мақсади ба стандартҳои умуми ҷаҳонӣ мутобиқ сохтани шаклҳои замонавии таҳсилот дар мамлакат, ислоҳоти мақсадноки соҳаи маориф ҷараён дорад. барои расидан ба ин ҳадаф низоми маориф дар ҷумҳурӣ такмилу тақвият ёфта, барои мутобиқ сохтани он ба сатҳи байналмилалӣ ва мукаммал намудани мазмуну мундариҷаи он, бо назардошти манфиатҳои миллӣ ва тарбияи ватандӯстӣ санадҳои асосии меъёрии ҳуқуқии марбут ба соҳа таҳия ва тасдиқ гардида мавриди истифода қарор гирифтанд. дар шароити имрӯзаи ҷаҳонишавӣ зарур аст, ки дар ҳамкорӣ бо оила ва муассисаҳои таълимӣ наслеро тарбия карда ба воя расонем, ки онҳо пеш аз ҳама дорои тафаккури созанда, ҷаҳонбинии фароғ, мусаллаҳ бо донишҳои муосир, зираку соҳибмаърифат ва худшиносу ватанпарвар гардида, барои рушду ободонии ояндаи кишвари соҳибистиқлол содиқона хизмат намоянд ва дар арсаи ҷаҳонӣ давлату миллати худро ба таври сазовор муаррифию пуштибонӣ карда тавонанд. моро зарур аст ки пайваста аз истиқлолу озодӣ, ки аз ҷумлаи муқаддасоти ҷовидонӣ мебошанд, шукрона намуда,
онҳоро чун гавҳараки чашм эҳтиёт ва ҳифз намоем ва пойдевори азими давлати миллиамонро зина ба зина устувору қавӣ гардонем. бояд шукрона кунем ки ватани азизу давлати соҳиби истиқлол дорем ва он бо кӯшишҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз аз рӯз рушду нумӯ карда боз ҳам ободу зебо мегардад. дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, роҳбарият ва устодону донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мустақиман суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба рӯзи донишро тамошо намуданд. зимни суханронӣ пешвои миллат иброз доштанд ки дар даврони истиқлоли давлатӣ дар оғози соли таҳсил таҷлил намудани рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар ҳамаи зинаҳои таҳсилоти низоми маорифи кишвар ба яке аз анъанаҳои неки умуми миллӣ дар Тоҷикистон табдил ёфтааст. 1 сентябри ҳар сол садҳо ҳазор кӯдакони хушбахти замони истиқлол аввалин маротиба ба остонаи муассисаҳои таълимӣ қадам мегузоранд ва ба омӯзиши саводу дониш, одобу ахлоқ ва илму маърифат оғоз менамоянд. таъкид гардид ки аз оғози даврони соҳибистиқлолӣ то имрӯз масъалаҳои мактабу маориф ва омӯзгору хонанда таҳти таваҷҷӯҳу ғамхории аввалиндараҷаи ҳукумати мамлакат қарор дошта, раванди ислоҳоти соҳаи маориф ва таҷдиду навсозӣ дар ҳама самтҳои он бо маром идома дорад. дар шароити ҷаҳонишавӣ ба таври ҷиддӣ баландбардоштани сифати таҳсилот яке аз масъалаҳои асосӣ дар самти таълиму тарбия маҳсуб мешавад. ҳар яки мо вазифадорем ки сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро ҳифзу эҳтиёт кунем. илму дониш инсонро аз ҳама нокомиву бадбахтиҳо раҳоӣ мебахшад. ҳамчунин пешвои миллат изҳор доштанд. мо бояд хуб дарк намоем ки фарзандон дар назди мо амонат ва ояндаи давлат мебошанд. мову шумо дар ин дунё абадӣ нестем, ҳамин фарзандону наберагон ҳастанд ки роҳи мову шуморо идома медиҳанд. пас биёед ба фарзандон, пеш аз ҳама ба духтаронамон илму дониш ва касбу ҳунар омӯзонем. мо бояд фарзандонамонро ҳамчун шахсиятҳои худшиносу худогоҳ, масъулиятшинос ва ватанпарвару заҳматдӯст ба камол расонем. соли нави таҳсили 2024 ва 2025 дар маъсисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент бо омодагии ҳаматарафа ва фараҳу шодмонии хонандагон, омӯзгорон ва волидон оғоз ёфт. зимни як ҷамъомади бошукӯҳ муовини раиси шаҳри Панҷакент Иркин Хушвақтзода ҳозиринро бо паёми табрикии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати рӯзи дониш шинос кард ва изҳор дошт ки воқеан ҳам аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар партави дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти Суғд соли 2024 ҷиҳати омодагӣ ба соли навихониш дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои зиёдӣ амалӣ гардиданд. мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсадулло Усмонзода зимни суханронии хиш бори дигар ҳамаи омӯзгорон ва хонандагонро бо оғози соли нави таҳсили 2024 ва 2025 табрику шодбош гуфт ва таъкид кард ки имрӯз дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ рӯзи дониш бо дарси сулҳ оғоз меёбад ва мо умед мекунем ки мардуми Тоҷикистон дар фазои сулҳу ваҳдат ин кишварро боз ҳам пешрафта мекунанд ва аҳли маориф тамоми ҷаҳду талошҳои хишро барои баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тадрис
равона месозанд. яке аз муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи махсус дар водии Зарафшон аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакен коллеҷи омӯзгорӣ ба шумор меравад. воқеан ин боргоҳи маърифат давоми даҳсолаҳо беҳтарин мутахассисронро барои соҳаи маориф омода кардааст. соли нави хониши 2024 ва 2025 дар коллеҷи омӯзгорӣ шаҳри Панҷакен бо ҳамоиш ва омодагии ҳаматарафа баргузор гардид. дар ин ҷамомади бошукӯҳ намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, шӯъбаи маориф, роҳбарияти коллеҷи омӯзгорӣ ҳамаи хонандагон ва омӯзгоронро бо рӯзи хониш ва оғози соли нави таҳсил табрику муборакбод гуфтанд ва изҳор доштанд ки дар соли таҳсили 2024 ва 2025 тамоми ҷаҳду талошҳои хишро барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати таълиму тарбият равона месозанд. дар масъали таҳсилоти миёнаи умумии рақами сеюми ба номи Наби Каримови шаҳри Панҷакен низ тантанаҳои хотирмон ба муносибати оғози соли нави хониш баргузор гардид. дар синфхонаҳо нахуст дарси сулҳ ва тамошои паёми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба муносибати соли нави хониш бо як фараҳу шодмонӣ ташкил карда шуд ва ҳайати омӯзгорону хонандагон бо паёми пешвои миллат ки мақсаду мароми он баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия ва рушди соҳаи маориф буд, тавассути телевизион шинос шуданд. ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни литсеи касби техникии шаҳри Панҷакен низ паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмонро ба муносибати соли нави хониш дастҷамона ва бо як таваҷҷӯҳу ифтихори хоса тамошо карданд ва роҳбарият изҳор дошт ки дар соли нави хониш барои боз ҳам беҳтар намудани имкониятҳои таълиму тадрис тамоми ҷаҳду талошҳо равона хоҳад шуд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами сеюми ба номи Исмоил Сомонӣ шаҳри Панҷакен низ соли нави хонишро бо як омодагии ҳаматарафа истиқбол гирифтанд. дар баробари баргузории як чорабинӣ ва табрику таҳнияти ҳайати омӯзгорону хонандагон инҷо низ роҳбарият, омӯзгорон ва хонандагон бо паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба муносибати соли нави хониш тавассути телевизион шинос гардиданд ва бори дигар таъкид шуд ки воқеан ҳам аз тарафи пешвои миллат барои боз ҳам баланд бардоштани нақши омӯзгор ва таваҷҷӯҳ ба соҳаи маориф сол то сол бештар мешавад ва мо бояд ҳам омӯзгорон ва ҳам хонандагон ҷавобан ба ин ғамхориҳо барои рушди соҳаи маориф омода кардани беҳтарин мутахассисон саҳми арзандаи хешро гузорем. ҳамин тавр дар дигар муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакен соли нави хонишро бо тантанаҳои хотирмон истиқбол гирифтанд. субҳи 1 сентябри соли 2024 чун дар тамоми ҷумҳурии азизамон Тоҷикистон дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакен рӯзи дониш бо як шукӯҳу шаҳомати хоса оғоз ёфт. гурӯҳҳои эҷодии телевизиони симои шаҳри Панҷакен дар чандин муассисаҳои таълимӣ қарор доштанд ва ҳоло гузоришҳои мо аз оғози соли нави хониш барои шумо тақдим мешавад. дар масъали таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71-уми шаҳри Панҷакен аз субҳи барвақт даҳҳо нафар хонандагон бо ҳамроҳии волидон ва омӯзгорон барои омодагӣ ба соли нави хониш ба як ҷамомади хеле бошукӯҳ гирд омаданд. мавриди зикр аст ки аксари хонандагоне ки бори аввал ба синфи 1
داخل می شدند. با همراهی والدان خویش با گل و گلدسته های تر و تازه با یک مهر و محبت خاصه به درگاه معرفت وارد گردیدند. یکی از خوانندگان از شوق و شوری خاصه به ما پارچه های شعری زیرین را قرائت کرد. خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 شهر پنجکین، شکر از آن میکنم که در این مؤسسه کلامی بر هوا تحصیل می‌نماییم که به ما معلمان بهترین علم و ادب می‌آموزند. سرچشمه همه خوشی‌ها، آبادی همه محفل‌ها، بزرگ گردیدن همه شاگردان برکمال محض با همه زحمت‌های استادان میباشد. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و ما همه شرایط رو مهیا کردند تا ما آینده ملت باشیم، خدمت به خلق و وطن خود نماییم. همه خوانندگان مؤسسه تحصیلات را با آغاز سال نو خوانیش تبریک می نمایم. جمع با شکوهی تنتنوی را بخشیده با آغاز سال نو خوانیش در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 شهر پنجکین مقصوده احرار و حسن آغاز بخشید. او نخست به حاضرین اطلاع داد که در پرتو دستور و سپارش ها و غمخواری های اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به ساحه معارف توجه خاصه ظاهر می شود. بنابراین سالهای آخر در مؤسسه تعلیمی ما و دیگر مؤسسه های تعلیمی شهر و دیهاتی پنجکین برای آموزگاران و خوانندگان شرایط های موافق فراهم آورده شده است. از روی اطلاع سرور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 شهر پنجکین مقصوده احرار و سال روان بار نخست به صنف یکم به این مؤسسه 160 نفر خوانندگان قبول گردیده در مجموع در این مؤسسه تعلیمی 1846 نفر خوانندگان به تعلیم و تدریس فرا گرفته می شوند که به آنها 90 نفر آموزگاران درس می دهند. در یک فضای تنتنوی نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین حاضرین را با پیام شادباشی رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده به مناسبت روز دانش شناس کرد. او تاکید نمود که واقعاً در پرتو غمخواری های اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان وظیفه گذاری و دستگیری های رئیس ولایت سوخت معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رجب احمدزاده سالهای آخر برای رشد ساحه معارف تدبیرهای زیادی عملی گردیده از طرف دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان کارهای زیادی در این سمت به انجام رسیدند. عین زمان در 113 مؤسسه های تعلیمی، اتاقهای تعلیمی، 53 کابینت فنی و 3 مؤسسه آزمایشگاه مجهز تعلیمی تشکیل کرده شده. سال تحصیل به جای 63 عدد کابینت های فنی 74 عدد چنین کابینت ها تأسیس داده شد. در 3 سال آخر در شهر و دیهات پنجکین 7 بینای نوی تعلیمی در نزد مؤسسه های تعلیمی 41 سنخانه های علاوگی مورد استفاده قرار گرفته. حالا ساختمان باز 148 سنخانه و 3 بینای نوی مؤسسه تعلیمی با مبلغ گذاری بودجه ولایت، سهمگذاری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین و صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه با مرام
ادامه دارد. در خاتمه این سخنرانی نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین همه آموزگاران و خوانندگان را از نام رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده با مناسبت سال نو خوانش تبریک و مبارکباد گفت. در این جمع آمد خوانندگان صنف‌های 11 و دیگران به سخن برآمده استادان و همصنفان خویش را با آغاز سال نو خوانش تبریک و مبارکباد نمودند. هیئت آموزگاران و خوانندگان سپس در یک تالار بر هوا سخنرانی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را با مناسبت آغاز سال نو خوانش تماشا کردند. مورد ذکر است که سال نو خوانش در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 به نام ابوالقاسم فردوسی نیز با یک شکوه و جلال خاصه آغاز یافت. در یک فضای تنطنوی نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین حاضرین را با پیام شادباشی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با مناسبت سال نو تحصیل شناس کرد. از روی اطلاع معاون سرور مؤسسه تعلیمی در سال خوانش 2024 و 2025 با صنف اول 146 نفر خوانندگان قبول گردیده در مجموع در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 1702 نفر خوانندگان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند و یک اقدام دیگری آن است که از طرف نگینه اکرامی سابق ختم کرده این مؤسسه به 10 نفر کارمندان از جمله 9 نفر آموزگاران و 1 نفر آزادکار مؤسسه تعلیمی تحفه های خاطره‌ای تقدیم کرده شد. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 شهر پنجکین نیز سال نو تحصیل را با تنطنه های خاطرمان آغاز بخشیدند. از روی اطلاع سرور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 شهر پنجکین سلامت رسولова سال روان به صنف‌های اول 240 نفر خوانندگان را قبول نموده در مجموع شماره خوانندگان در این مؤسسه‌های تعلیمی 2300 نفر را تشکیل می‌دهد که به آنها 108 نفر آموزگاران تعلیم و تربیت می‌دهند. اینجا نیز با اشتراک نمایندگان شعبه معارف و دیگر مقامات آموزگاران و خوانندگان در یک فضای افتخار پیام تبریکی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را با مناسبت آغاز سال نو خوانش دست جمعانه تماشا کردند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34 به نام عبدالرحمن جامی نیز سال نو خوانش با آمادگی همه‌طرفه آغاز یافت. سرور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34 موضوع جرایوا با ما اطلاع داد که در این مؤسسه تعلیمی 420 نفر خوانندگان به تعلیم و تربیت فرا گرفته آنها را 33 نفر آموزگاران تعلیم و تدریس می دهند و سال روان به صنف 1 25 نفر خوانندگان قبول کردیدند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34 نیز برای تماشای پیام اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مناسبت سال نو خوانش آموزگاران و خوانندگان دست جمعانه آن را تماشا کردند.